дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки беш аз 20 000 нафар сохтмончиёну муҳандисон ва дигар кормандони техникӣ фаъолият доранд, корҳои сохтмонӣ дар ду баст, яъне шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. Аз сифати хуби корҳои сохтмонӣ ва ҳамчунин рӯҳияи бунёдгузорони ин иншооти бузурги аср аён аст ки онҳо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба устувору босифат анҷом додани ҳар як амали сохтмонӣ сармашқи кори хеш қарор додаанд, чун дарк мекунанд ки ин иншооти азими гидроэнергетикӣ рамзи садоқат, азму матонат ва нангу номуси ватандорӣ аст. вусъати корҳо дар нақби сохтмонии қабати чорум, баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, конҳои захираи маводи сангу шағал ва дигар иншооти асосии нерӯгоҳ ба мушоҳида мерасад ва кору амали созандагони Роғон барои ба кор даровардани агрегати навбатӣ равона гардидааст. корҳои сохтмонӣ аз қабили бетонхобонӣ ва арматурбандӣ дар мавзеи агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расида, аз ҷониби мутахассисони ватанию хориҷӣ ҳамаи таҷҳизоти гидроагрегат васлу насб карда шудааст. дар ҳоли ҳозир фаъолияти мутахассисони ширкатҳои масъул барои озмоиши кори агрегат назаррас арзёбӣ мешавад. корҳои ҳафорӣ, бетонхобонӣ ва арматурбандӣ дар мавзеи бунёди дигар агрегатҳо низ бо суръат идома дорад. қобили зикр аст ки бунёди ин нерӯгоҳ аз ҳар шахсе ки дар он иштирок мекунад, пеш аз ҳама нақбканҳо ва умуман ҳамаи мутахассисону коргарон заҳмати сахт ва матонати зиёдро талаб мекунад, зеро 90% корҳо дар зери замин анҷом дода мешаванд. корҳои сохтмонию масъулгарии агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расиданд. айни замон корҳои санҷишиву озмоишӣ ва васлу насби корҳои охирини қисмати барқии агрегат идома дорад. айни замон дар агрегати рақами 4 ҳам корҳои сохтмонию масъулгарии бетонхобонӣ дар зонуи ҷабандаи қисмати агрегати 4 то сатҳи 956 корҳои бетонгирӣ ба анҷом расида шудааст. дар қубури ҷабандаи агрегати рақами 4 аз тарафи ширкати гидромонтаж корҳои васлу насби оҳанфулузот, бетонгирӣ, арматурбандӣ идома ёфта истоданд ки он ҳам ба рӯзи муайян шуда ба анҷом мерасанд. дар ин ҷо мо ба корҳои васлу насби асбобҳои санҷиши ченкунӣ машғул ҳастем. ҳамаи асбобҳои санҷиши ченкуние ки мо дар ин ҷо васлу насб менамоем аз ширкати диакони иёлоти муттаҳидаи Америка ба мо дастрас карда мешаванд. мақсад аз васлу насби асбобҳои санҷиши ченкунӣ дар он аст ки мо ҳолати воқеии доимӣ ҳамон иншоотҳоро яъне муайян менамоем. корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар бинои трансформаторҳои нерӯгоҳ низ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода мешавад. ширкати мо дар ҳолаи трансформаторҳо дар тарози 979-500 корҳои бетонхобонӣ дар қитъаи кори атвадаши коллектори 1-3 корҳои таркишӣ, корҳои бетонгирӣ давом дода истодааст. ҳамчунин дар тарози 991 корҳои ранг ғуборкунӣ рафта истодааст. сифати корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа аз ҷониби сохторҳои назоратии ҷамъияти саҳоми кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун, озмоишгоҳи марказӣ, раёсати мониторинги муҳандисӣ ки асбобҳои санҷишиву ченкунӣ васл мекунанд, пурра дар давоми шабонарӯзӣ таҳти назорат қарор дорад. дар нақби сохтмонии қабати сеюм низ корҳои сохтмону васлгарӣ идома дорад. ҳарчанд корҳои нақбкании иншооти асосии пурра ба анҷом расида бошад ҳам, аммо ҳафории нақбҳои ёрирасон ҳамоно давом дорад. масъулони сохтмон мегӯянд дар ин нақб васлу насби оҳану фулузот ба итмом расида, бетонхобонӣ бо назардошти девори ҳимоявии даромадгоҳи нақб дар ҳаҷми 632296 метри мукааб иҷро шудааст. дар баромадгоҳи нақб бошад корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби 4 ширкати сохтмонӣ иҷро карда мешавад. масоҳати умумии корҳои бетонпошӣ 106461 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои таҳкимбахшии нишебиҳо, гузоштани анкерҳо ва сементатсияи мустаҳкамкунанда низ идома дошта, дар маҷмӯъ 53882 метри тӯлонӣ анкерҳои пения, 59916 метри тӯлонӣ анкерҳои ажека васлу насб карда шудаанд ва дар ҳаҷми 65155 метри тӯлонӣ сементатсияи мустаҳкамкунанда
шунаванда ба иҷро расидааст. айни замон сохтмони иншооти баромадгоҳи нақб идома дошта, дар моҳи равон дар ин ҷо маҷмуан 17937 метри мукааб бетон хобонида шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда 163362 метри мукаабро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ дар нақби қабати чорум низ вусъат меёбад. дар даромадгоҳи нақб ва девори ҳимоявии он аз оғози сохтмон 10302 метри мукааб бетон хобонида шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар моҳи апрел наздики 2000 метри мукаабро ташкил медиҳад. дар ин нақб аз оғози сохтмон то имрӯз 17800 метри мукааб бетон хобонида шудааст. корҳои нақбканӣ бошад тибқи нақша бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ пеш меравад. дар масофаи 185 то 195 корҳои арматурбандӣ, бетонхобонӣ тибқи лоиҳа рафта истодааст ва мо кӯшиш мекунем ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба анҷом расонем. бунёду барқарорсозии ин иншооти муҳиму стратегӣ ки таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, барои таъмини зиндагии сазовори наслҳои имрӯзу оянда хизмат мерасонад. он барои рушду иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ барои пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. воқеан майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим имрӯз ба корзори заҳмати созанда табдил ёфтааст. дар ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат давоми 24 соат ҳар шабонарӯз лаҳзаи кор қатъ нагардида, диловарони сохтмони нерӯгоҳи Роғон бо азму иродаи қавӣ шоҳкорӣ меофаранд.